дар донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Бӯстон Иди Меҳргон бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолӣ ва рамзи гиромидошти ҷашнҳои миллӣ таҷлил гардид. бо қаноатмандӣ гуфта шуд, ки Меҳргон яке аз ҷашнҳои тоҷикон аст, ки таърихи қадима дорад. ҷашни Меҳргонро рамзи ҷамъоварии ҳосили деҳқон меноманд. аз ин рӯ Меҳргон ҷашни кишоварзон мебошад. қобили зикр аст, ки бо ташаббусу талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи татбиқи сиёсати фарҳангпарваронаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷашни суннатии мо Меҳргон расман ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид гардааст. дар робита ба таърихи кӯҳан доштани Иди Меҳргон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки аз давраҳои қадим гузаштагони мо кишоварзу боғдор буданд ва дар баробари корҳои деҳқонӣ, одобу русум ва суннатҳои маънавии неку созандаро ба мерос гузоштанд. ба ҳукми анъана даромадани таҷдиди Меҳргон ва дигар оинҳои мардумӣ далели он аст, ки миллати кӯҳанбунёди тоҷик рӯ ба арзишҳои фарҳангӣ гузашта оварда, густариши онҳоро вазифаи бошарафи худ мешуморад. дар ин рӯз аз ҷониби устодону донишҷӯёни донишкада ҳамчун рамзи Иди Меҳргон маҳсулоти кишоварзӣ, таому хӯришҳо ва дигар анъанаҳои нек ба намоиш гузошта шуд. Меҳргон ҷашни пайвандгари аҳду паймон, дӯстию рафоқату меҳр ба инсон аст. ҷашни ҷамъоварии ҳосил ва натиҷаи заҳмати пурбор аст. таҷдили иду ҷашнҳои миллӣ эҳёи анъанаҳои ниёгон дар замири хурду бузург ифтихор аз таърихи гузаштаро дучанд намуда, барои ҳифзу гиромӣ доштани арзишҳои фарҳангиву маънавӣ мусоидат мекунад. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин, Музаффари Собириён аз шаҳри Бӯстон.